10 та схемаи пулкоркунӣ дорум интернет. Агар кадомеро фураш, ҳамаша 50 сомон мефурӯшам. Барои дина хулқати сайтот. Она обаратаки хадад. Салому алейкум дӯстони азиз. Аввали видеоро диден ва бояд шумо бидонед ки ҳамин гапо дар ки дахл дорад. Барои ҳама одамое ки дахл дорад ки ҳамин ҳамаи сайтҳое ки дар интернет бесплатна пул коркунӣ мегиранд, 10 та шавад мардум бечораро фаҳм мекунанд, 50 сомон 100 сомон меган схемаи пулкоркунӣ дору мефурӯшанд, рӯи модарашона сиёҳ мекунанд, аю ягон кас пулкор кардан наметавонад, барое ки чанд кас мада жалбат кард ва чанд кас гуфт ки намхели тозира ягон хел роҳи пулкоркунӣ нестай. Аяму сайтҳое ки анво фурӯхтагианд. Фарқ надорад дар инстаграм, дар телеграм, дар киҷое ки боша, кадоме ки бигатон ки схема дорам ва донем ки рӯи авлодшона сиёҳ мекунам. Ҳозир ма барои шумо яъне ки мониторинги хидмат обновление кардем 170 та сайти пулкоркунӣ. Агар ки ҳам машинико боам мониторинга биёван медароям бо 10-20 сайти дигаша мегирам, баъд боам хеле мардума фреб ка мегарданд ки 20 та схемаи пулкоркунӣ дорам. Барои ҳамин ягон тажра бовар накунем. Силкаи мониторинг дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад. Медароем ба мониторинг, ҳамаш ята ба ята барои шумо мефаҳмонам. Шояд баъзеҳо бидонанд ки мониторинги ма чӣ хеле буд, не ки ма мониторинга обновление кардем ба дараҷаи улучшениш кардем ки одам даги мебина кайф мекунад. Вақте ки дромадаен главнишам хеле ва дар боло нигоҳ кунем бо сехатай. Агар ки форато инҷа даст, шумо метавонед ки яздиктона тоҷикӣ монед ва саҳифаош тоҷикӣ мешавад. Ва дар поён яъне ки статистикаш онлайн аҷа чанд нафаре ки дар ҳамин сайт бидорояд дар инҷа просмотроша нишон метавад. Вале сайта ма ки реклама карда нестам, аз ҳамин ҳисоб дар телеграм бисёр партагиам аллакай 2279 нафар сайта дидагия. Ва дар боло нигоҳ кунед, дар комнатаи зард главная страница нависаги, ба ҳамун клик мекунем ва нигоҳ кунед ки дар инҷа чӣ нависаги 13 та страница 170 та сайт. Ҳар як страницае ки шумо дар инҷа десем барои хича роли хича дорад. Якам страницаш барои майнинга инвеститсия, дуюм страницаш барои ай сайт бе вложени пул кор кардан ай, баъд сеюмаш ай реклама пул кор кардан, чорумаш ай игро пул кор кардан, панҷумаш ҳам хе рафтан мегирад. Ва дар поёни главни сайт яъне ки ҷада раздели банеро яъне ки реклама. Оли раздели рекламаро ҳуй карднесем. Агар ки ҳуй кунем, ҳар кас метавонад ки дар инҷа сайтоша реклама кунад. Метавонед банеротона дар ҳамин главни экран монен ё ки дар ягон страницае ки хитонда маъқул аст. Ва дар инҷа страницаҳоро аҳамият диҳем ки майнинг инвеститсии заработок без вложений, просто ба булаям агар кадомиш да ки шумо маъқултон боша кор кардан, масалан заработок без вложений медроем, булаям да просто як бор клик мекунем, тамом. Ва яъне ки раздели пулкоркунӣ бе вложений ҳамаш пайдо мешавад, сайтош ҳамаш дар поён аст. Ва нигоҳ кунед ки ма чӣ хеле качествени мондагием. Аввал номша, баъд описанияша ва дар кадом кашлоко гирифта мешавад, ба дар поён яъне ки регистратсия. Комнатаи кабуте ки мебинем ба ҳарфи сафед регистратсия нависагиа, просто ба булаям як бор клик мекунем, тамом, шуморо рост ба сайт мебарад. Дар интернет чӣ намуд сайте буд, ман ҳамаша дар инҷа партофтагиам. Ҳамаи страницаошда ҳамаш озод фаҳмондагия, яъне ки якум да номи сайтша, дуюм да банерша, сеюм да описанияша ва чорум да чанд рубл вивод мешавад ва панҷум да яъне ки кашлокоша, дар киви кашлок ё ки дар пер кашлок мегирӣ, баъд дар поёниш яъне ки регистратсия мехонӣ, сразу медарои регистратсия мекунӣ. Просто агар ки яъне ки ба регистратсия медароем, дар боло яъне ки 15 секунда яъне ки реклама сар мешавад. Вақте ки реклама тамом шид, мо рекламаро пропустид мекунем, тамом, моро рост яъне ки ба сайт мебарад. Вақте ки реклама тамом шид, пропустид нависаги, просто пропустид мекунем, тамом. Дар инҷа капчара мемонем ва моро рост ба сайт мебарад. ҳамаи сайтҳо ҳам хеле медороем, рекламаро пропустид мекунем, тамом. баъд медороем дар сайтҳо регистратсия мекунем, кадом сайтҳоеш ки описаниёшона бихонем, кадом сайтҳоеш ки маъқултона медороем, кор мекунем. баъд бисёри баъд фреб нахӯред. ай мошенникое ки дар инстаграм, телеграм ҳастанд, ҳами хеле сайтҳое ки бесплатна мегиранд, 10 таша ҷамъ мекунанд, мегӯянд ки 50 сомон мефурӯшумаш, чӣ қадар мефурӯшумаш. барои чӣ ма мониторинга рӯзӣ кардем, барое ки сайта тоқа барои тоҷиконе, барои ҳамаи ҷоҳо кардем ки ҳама бидрояд дар ин сайт кор кунад. ҳамаи сайтҳо силкаош намондагием, яъне ки ма ин сайта мо мегирам дар дига сайтҳои накрутка реклама, яъне ки бо ма рекламаш мекунам, барое ки ҳама бидрояд дар ҳамин сайтҳо кор кунад. агар ки ма ҳозир тоҷикӣ бинависам, яъне ки мумкин ки ҳамин то 200-300 нафар бидрояд. урусиш ки кардем, барои ҳамин то 10-20 ҳазор нафара медорояд дар ин сайтҳо нигоҳ мекунанд ва кор мекунанд. Просто дар инҷа 13 та страница.
дар болои ҳамаш якборӣ агар клик кунед шуморо рост ба ҳамун сайтошон мебарад, яъне ки ба ҳамун раздел мебарад ки ҳамаш ҳастае. Ҳамаша бихонед кадомеш ки маъқултон мешавад, медроен кор мекунед. Ссилкаи сайт дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.